салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. дар навори имрӯза бардорои хона простой паталог меояд танаи хона шпакиловка хулос ки ба ин хона падключ ремонт мешавад бародаро. чӯш 60 сантиметри партофтаги қариби хишк партофтаги дай чӯшу бад анами откусош проблемай. Откусош вообще гарени бад загия болош шкатура бинед чанд қадар ғавз хурдагиай. Нами шкатурай. Он қадар шкатур хурдагиай ина. Хулос гап ҳама ира бародаро. Паталог мезанем аввал қисми паталог зарида мегзарем. Паталог мезанем, тамом кардем шпакиловка рангбор, баъдан стенара шпакиловка мекунем, рангбор мекунем, иншаалло навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем, дастгира фаромӯш намекунем. Бачаҳоям лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. Откосишам хай гарени бадай, откоси ҳам зада рост дар кор. ина бародаро, чӣ хеле гуфта будем, паталоги пластикови меояи хона гипсора задем, профилора зем ҳамара ростка бегах навор карда будем, шав профил ҳамара зем. Ана шавда камера кана меш торик будам хира будак. Палавина гипса зада будем, иси гипс мондаги буд, ина ози и бар кусок мондагиай, он амиҷа мондагиай. Гипсоша бизанем, иншаалло ки паталог тамом мешавад, фуген мезанем, шпакиловка, декартишка, хулосга рангборша мекунем, баъдан мегзарем ба қисми стена. Стенаҳои наҷӯи маяко кафидагиай ҳама ёра сетка мемонем хелохоат, баъдан шпакиловка мекунем. И хонаш гил меояд, гили вале каки меояд хонаш. бисёриҳо мегуфтанд ки чанд дона гипс, чанд профил расход мешавад дар простой паталог ё фигура. Ҳар хонада ҳар хел расход мешавад. Ба чӣ хотир бародаро ки ана баъзе хонаҳо як 20 мондагиай, 80 мондагиай байнои тахтаҳо подвес кам меравад. Баъзе хонаҳода ина и хонада 60 мондагиай, баъзе хонаҳо 60-50 мондагиам подвес бисёр расход мешавад. мақсад ҳамаи онда подвес мезанӣ. ана и хонада бародаро направляющи бародаро 7 дона рафтагиай. Барои и хона камтар дарозтар буд, паҳмишам паҳм буд, ба ҳамин хотир ана 7 донаи пра нарафтагиай, кусок мондагиай неҷа кусоки нимш мондагиай, направляющи болода кусокш мондагиай. Хулос гап 6,5 направляющи рафтагиай, 20 дона профил рафтагиай бародаро. ана подвес подвесҳо 68 дона рафтагиай бародаро. 68 барода задем, хулос гап обши 76 дона подвес рафтагиай. баъдан самарез ҳозираш то амиҷара 2 пачка самарези сиёҳ рафтагиай, 1 пачка самарези семичка, где-то 2,5 пачка самарез расход мешавад. иншаалло ки расходии камтаракай. Фуген и хонада максимали 5 кило фуген меравад. 5-6 кило фуген меравад барои стекло, 1 дона сетка меравад 10 сантиметра барои стик. иҷа шикофии барои ҷои вентилятора, ина вентилятор наружи меояд. вентилятор байнда задагӣ буда ки ана байнда люстр меояд, номаълум чанд люстр меояд, ба ҳамин хотир мо вентилятораи стар задем. иншаалло давши дадем буд ки бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем, дастгира фаромӯш намекунем бародаро, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. ина чӣ хел гуфта будам бародаро, паталоги пластикови омад, паталогка задем, тамом кунем. И кабел кашола ира кабел канал қати мезанем, наружи меояд. И кабели вентилятора пагаям место я проблема мекунам, ба ҳамин хотир дурин паталогда намондемаш ё руда мондемаш. Кабел канал қати худо хоҳад мезанемаш, ҳам безопасли меояд, ҳам наружи хубтаракай. ё дамина яке меканиш ё ягон проблема мекунад, ба ҳамин хотир дурунда намондем кабелша. ина паталог муназзем бародаро, паталог пластикови. паталог пластикови омад, ҳама қоидави тайёр омад. И
ма ин данес кантар намитавонӣ зада ба хотири вентилятори юзаниш кардем ки ягон юзали чи заданда случайна нарасаш ба ҳамин хотир. Чиқар гуфта будам бародарои хона полный подкруж ремонт мешавад. Инак галшам пархофтем, галам задем, тайёр кем. Гали семечка номери 10 хати. Потолок простой. ҳозир фақат уборка мекунем. Як слои гладко сора краска мезанем, баъд уголокҳои пластмассиро мезанем. Ина уголокҳои 1 сантиметр пластмасси бридагиам ина меёра мезанем наружни. Иншалло ки беҳтарин меояд. Гилшам гили беҳтарин омагия, гили семечка ба колери номери 21 сиёҳ хати задагия. Бисёриҳо мепурсанд ки ҳамин гил ба гила чӣ хел туғрӣ мекунӣ, ай замин ё ай боло. Ма дар ҳамаи наворон пашти фаҳмодагиам ки гил бояд ина хати гил намиёш туғрӣ биғалта ё ки игил қати игил ҳардушон як намуд биёяд. Ина таи шахманӣ мерава беҳтарин меояд ё ки ина ай поён. Ина бародаро инҷа якм рияд фарз кунем гил намондам, дуюм рияд бегилира, сеюм рияд гил, чорум рияд бегил, панҷум рияд гил. Ҳам хеле яктапар гилоро алиш мекунӣ, хелеш мешавад гил ба гил туғрӣ. Ва лазер қати мезанем бародар бисёртарак. Бародаро ба лазер гила мезанем ки рости фасон биёяд. Фикротонро метавонем бародаро дар комментария бинависонед ва нашоти ремонт касе ки нав сар карда кора намефаҳмад метавонад дар ватсаи мо бинависонад. Иншаалло совет метем ба чини фаҳмидагии худмон ва ки ҷойда ки нарх навон туғрӣ бигира бародаро ремонтам мерем. Кадом шаҳр ноҳие ки боша гилони нарх навон туғрӣ бигира. Ва видеоро дар имо ватсап падриса мекунем бародаро. Ва касоне ки дар канал меҳмонем бародаро ҳатман обуна шен ва фикри худтонро дар комментария бинависонед ва касоне дамхе гило дар кора дар ватсаи мо бинависонанд. Иншаалло дастсафра мекунем, равона мекунем ва худованд нигаҳбон бошад шуморо то навбаи ояндаи Сафархон ТВ-ра. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон.